Жанр, ки ма тасвир мекунам, ин карикатура аст ё гуфтамеша сатира. То есть бо сатирическая иллюстрация, не хеле расма. Бо неки просто уҷада ки аму сатиру карикатура уҷада аму бо шӯхи бо нағмабозӣ амура мекаша аму расма. Карикатура рости гап вақтое ки мактабда мехондем аму сар мешид. Ами синфи 6-7 хеле барои нағмабозӣ хати ҳам синфон ягон гувогаря хеле прикол якдигара кардан хеле мекашидем да хеле то есть ма хеле васам ма хеле ма гап қад намек ма шӯхӣ намекардам ма ами расм мекашидам бас буд то есть ами одамо қад ки ягон нағмабозӣ мешид аму фақат баъд ососа ки дидем ки мардум механда мардум ира қабул мекунад мардум ира хеле соз ва самимат мекунад баъд уже ососа сар кардам баъд уже калонтар меши ба гуфтем биёем ами давом уштем ки бо технологии ами нав современӣ шукатем и ососа барум шудам. Хоб барои ма рӯз як хобие ва як шаҳрванди тоҷикистон ки што аму то што ами мушкилоте ки ҳаста то ма бояд амура нишон ма бояд амура бугум ки ягон масъала ём ки амура ҳамакаса якҷо аму масъаларо бинему ҳал кунем мадам фоида аста ки ман хирсан мешавам ки ман барои ҷомеам ягон кори хуб кардагем пеши фарзандам пеши наберам ман барои ҷомеа ма чӣ кардагим то есть у манушкати боки хел как чё гум пеши общество да как сари баланд кад ки ягон кор кардӣ ақаллан як се кас одама алиш кардӣ.